микрофон суханои яхелари қапида дабид медавона мегафона эрепакам гӯшои пискунора тӯта маклай нашадаҳан такискада брата хо брат монстерда алоқа қадами нава гузоштам ман марғакои раҳ мепаран ма пеш мебарам аз чӣ мондан дигарорам ва ё тормоз додан ма давом этиём роҳ ма ҳей стоп ку куҷо монди қадамта пеши пота аҳмияте гум накунӣ бо калата калимата аҳмияте якта ба якта бля ғазаби ма баланд шида ку ман меканам қаврта ма плюс қасоби буз балаям бо наген як талпайк левел қатиктукаям вазъияти реп нол буд вақте ки мо набудем омад сезон нахота брат мо омадем ба нафаси чуқур мезанем садора андеграунди мо брозад гола ина бифорад гӯшкӣ топага мактаби нав мегазаре тупака ба нафаси чуқур мезанем садора андеграунди мо брозад гола ина бифорад гӯшкӣ топага мактаби нав мегазаре тупака ина реп мода реп ранги нобоварем оварем чизера ки да чашми ҳама навоварем дама баробар накета трекои фалш таи репи мо шайбаги бардорай таҳш якам бихой сағалата сағерабад бикис сухан дамо намешаба баробар гарчи дарона кутан мо дидем бо мебина ҳама мора неки бо шиддат тухми репчи кода киштикорай барои ҳамиша мора мешиносам ба шумора ки да иҷа талабгори репи ҳақ бешумора яке ҳами коре ки кӯдакорам бетоқатан мода ҷизда мурдагия надоран сабр тоқат неки мо устуворем устокорем устодорем барои суханои қабе ҳама вақт рӯза дорем ҳар бегада ифторем медаравем алафи қоқа мо табай мо раҳ наметем архету тоқа ба нафаси чуқур мезанем садора андеграунди мо брозад гола ина бифорад гӯшкӣ топага мактаби нав мегазаре тупака ба нафаси чуқур мезанем садора андеграунди мо брозад гола ина бифорад гӯшкӣ топага мактаби нав мегазаре тупака